мусобиқаи футбол байни дастаҳои футболбозони синнашон аз 45 сола боло барои ҳар як иштирокчии мусобиқа эҳсосоти беҳтарини варзишӣ дода дар вазъияти тантанавӣ ҷамъбаст гардид. Ин футболбозон давоми 2 моҳ аст ки дар рӯзҳои истироҳат дар бозиҳо иштирок карда барои ғолибият талош доранд. тавре қаблан иттилоъ додем дар ин мусобиқа 12 даста аз шаҳри Хорух, ноябҳои Шуғнону Ишкошим иштирок доштанд. мусобиқаи мазкур бо ташаббуси собиқадорони варзиш, дастгирии раиси шаҳри Хорух, бахши кор бо ҷавонон ва варзиши консули минтақавӣ, федератсияи футболи вилоят, намояндагии Бонки Миллӣ, Орион Бонк, раёсати ҷавонон ва варзиши вилоят, соҳибкорони муваффақи шаҳр Олӣ Мақназаров, Хурсан Бахталиев, Бекназар Бекназаров, ширкатҳои Рахш таксӣ, Шарқко, ташкилотҳои сайёҳон, хушкор ва терминалҳои шаҳр ва бедур баргузор гардид. бари дар сатҳи баланд пеш бурдани рафти мусобиқа барои доварии бозиҳо доварони соҳибтаҷриба Акимшоев Худодод, Бекназаров Кишвар, Марам Мамадзиёев ва Мубориз Соҳибназаров ҷалб гардиданд. бозиҳои ниҳоии мусобиқа хеле шавқовар гузашта, дар бозӣ барои дарёфти ҷои сеюм дастаҳои маҳаллаи табобатхона ва Тирчит сабқат доштанд. ин бозӣ аз аввал хеле ҷолиб сурат гирифта, вақти асосӣ ва иловагӣ бо ҳисоби 5-5 анҷом ёфт. барои муайян сохтани ғолиби бозӣ силсилаи зарбаҳои 6 метра таъин гардид ва дар он бозингарони дастаи табобатхона маҳорати хубтар нишон дода ҷои сеюмро ба даст оварданд. баъди ин бозӣ дастаҳои Гулакем ва Андароби ноҳияи Ишкошим барои ғолибият дар мусобиқа ба майдон омаданд. дастаи Гулакем муддаии асосии мусобиқа ба ҳисоб рафта, аз аввали бозӣ бартариятро ба даст оварданд ва дар қисмати аввали бозӣ дарвозаи Арифонро голборон намуданд. дар қисмати дуюми бозӣ футболбозони ноҳияи Ишкошим рафти бозиро тағйир дода ба ҳуҷумҳои пай дар пай гузаштанд. новобаста аз ин дастаи Гулакем бозиро таҳти назорат қарор дода оқибат бо ҳисоби 14-0 ғолибиятро ба даст оварданд. баъди анҷоми бозиҳои ниҳоӣ маросими тантанавии тақдими ҷоизаҳо баргузор гардид. аз номи ташкилкунандагони мусобиқа ба сарпарастон сипосномаҳо тақдим гардиданд. ҳамчунин 3 нафар иштирокчиёни мусобиқа Исмат Имматшоев аз дастаи Дашти Боло, Бекназар Бекназаров аз дастаи Гулакем ва Меликшо Давлатҷонов аз дастаи Гулакен чун беҳтарин дарвозабон, бозингар ва нишонзани мусобиқа бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. новобаста ба синну сол бисёр футболбозон маҳорати волои варзишӣ нишон доданд. ҳамчунин ба футболбозони синну солашон калонтар Муҳиддин Файзмаҳмадов, Амоншо Иброҳимшоев, Содиқ Бахталиев ва Муборакалӣ Қурбоналӣ тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардиданд. ҳоло дар назар аст ки соли оянда мусобиқаи навбатии даврӣ байни собиқадорон гузаронда мешавад. дар ҷанбасти мусобиқа футболбозони дастаи маҳаллаи табобатхона барои гирифтани ҷои сеюм бо ифтихорнома ва медалҳо қадрдонӣ гардиданд. барои футболбозони дастаи Андароби ноҳияи Ишкошим ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ барои гирифтани ҷои дуюм тақдим гардиданд ва ниҳоятан дастаи Гулакен дар ин мусобиқа маҳорати беҳтарини варзишӣ нишон дода футболбозони ин даста ба гирифтани ҷои якум сарфароз гардиданд. ҳамаи иштирокчиёни ин мусобиқа ба ғайр аз маҳорати варзишӣ беҳтарин намунаи муносибати ҳамдигарӣ дар мусобиқаро нишон доданд.